Короче, я ленободи қатия ёвони дар Москва чанд сол кор мекунанд якҷоя, баъд айни хона омаданӣ мешавад, баъд меян хай ба ленободӣ мега ки окоҷон хай хонаи ма мерем як шаб меҳмондорӣ мекунам, баъд меира хона мега майлаш хай меян як шаб меҳмондорӣ мекунанд, хай баъд ленободӣ якта ба якта мегира дарои хона шувӣ мекунам, мега ки мана ин бачаам мега, мана ин духтар бо як комнати дигар рӯй мекуна, ана ин духтарча май мега як комнати дигар рӯй мекуна, ана ин падару модар май мега, хай ҳамаш қати шинос мекуна, аму шав ҳамаш хованда буда коша отоочаш. Хай шава рӯз мекунам, саҳар меша, баъд ин ёвонӣ мега ки биё хай хонаи ма мерем. Хай мезананд то ленобод то ёвона меян ки хизр шав мешава, меян ои саг медорам ба ёвониам ранги ҳамин ленободӣ якта дара рӯй мекуна, мега ки ин аи бачаҳоман мега, як дари дигар рӯй мекуна, мега ин аи духтарча май мега, ин аи ушам духтари калонӣ май мега, як дари дигар рӯй мекуна, мега ин аи отама, ин аи отча май мега, ба як дари дигар рӯй мекуна, нигоҳ мекуна, мега ки ин аи зан май мега. Баъд як марда ки буз балам ховайда даровои саг мепуша, ба ленободӣ мега окоҷон мега ӯ навуш занат буд, мега ин наиш кия мега, мега ку, мега ӯ нав бари занат дароз кашидагия ку, баъд мега беақл, мега и как бутамаям.